ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Шумо дар канали Корвони Умр қарор доред. Имрӯз сешанбе 5 сентябр дар бораи қурби асъори милливу хориҷӣ маълумот медиҳем ки $100 баробар ба 1096 сомонию тоҷикӣ мебошад. дӯстони азиз, барои дигарҳо ҳам аз наворҳои мо бохабар шудан саҳми худро гузоред ва ҳатман дар зери навор лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед ки 100 евро баробар ба 1184 сомониву 53 дирам. ва албатта хабари баъди мо ин аст ки дӯстони азиз, 1000 рубли русӣ ҳоло ҳам дар ягон тағйирот нест, яъне ки 113, 14 ва 15 мешаваду халос. 1000 рубли русӣ 113 сомонию 43 дирам. умедворем ки ба зудӣ ин курси рубл боло хоҳад шуд. ва ҳамчунин бо хости як бародари мусалмонамон, бо хости як бародари азиз, 100 юан баробар ба 151 сомонию 28 дирам мебошад ки мо дирамашро дар инҷо қайд накардем. хуб, ташаккури зиёд ки моро хуб дарк мекунед. Бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам.